сокинони кӯчаи Нисор Муҳаммади шаҳри Душанбе бо шартҳои пешниҳодии ширкати сохтмонии Ориона Сохтмон мувофиқ нестанд ва афзоиши маблағи ҷубронпулиро тақозо мекунанд. Раёсати меъморӣ ва сохтмони Душанбе то замони қонеъ кардани талабҳои сокинон тахрибу сохтмонро мутаваққиф кардааст. Кӯчаи Нисор Муҳаммад дар маркази пойтахт воқеъ аст ва бештари сокинон аз солҳои 50-уми асри гузашта дар ин биноҳо зиндагӣ мекунанд. Снежана Голубева, сокини ин бино, мегӯяд, ки уштори ширкати Ориона Сохтмон дастраси онҳо шуда, дар он тақозо мешавад, ки дар тӯли 10 рӯз манзилашонро тарк кунанд. На следующий же день сотрудники этой компании аз рӯзи дигар кормандони ширкат атрофи бинои моро деворпеч карданд. ҳарчанд розигии сокинон барои тахриби биноро нагирифта буданд. мо сокинон дастҷамъона ба додистонии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе шикоят бурдем, вале додистонӣ аз боз кардани парвандаи ҷиноӣ барои амали худсарона худдорӣ кард. Сипас ба додистонии Душанбе низ шикоят бурдем, аммо додистонии шаҳрӣ низ нахост парванда боз кунад. ҳоло ба додистонии кулли Тоҷикистон шикоят бурдем ва умедворем, ки ин ниҳод аз мо ҷонибдорӣ мекунад. надеемся на положительное решение. сокинон мегӯянд, бо шартҳои пешниҳодии ширкати Ориона Сохтмон розӣ нестанд, зеро масъулони ин ширкат арзиши воқеии манзилашонро ба инобат нагирифтаанд. Талошҳои Радиои Озодӣ барои пайдо кардани масъулони ширкати Ориона Сохтмон бенатиҷа монд. Масъулони ширкат ба зангҳо ҷавоб намедоданд ё мегуфтанд, ки дар ширкати Ориона Сохтмон ҳоло кор намекунанд. муайян шуд, ки ин ширкат дар шаҳри бохтари вилояти Хатлон сабти ном шуда аз пардохти андозҳо беш аз 250 000 сомонӣ қарздор буд ва мақомоти дахлдор аз ин ширкат беш аз 50 000 сомониро ба ҳисоби пардохти андоз гирифтаанд. дар раёсати меъморӣ ва сохтмони ҳукумати шаҳри Душанбе ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки тахрибу сохтмон дар маҳалли зикр шуда мутаваққиф шудааст. Як масъули ин ниҳод, ки нахост дар рӯбарӯи дурбин суҳбат кунад, гуфт, ки қонунгузорӣ муқаррар кардааст, ки то қонеъ нагардондани талаби сокинони манзил тахриби бино манъ аст. Зайнулло Соибов ваъда дод, ки бо фарорасидани тобистон ширкат соҳибмулконро қонеъ сохта, сипас ба сохтмон шурӯъ мекунад. ғафур Шерматов, таърихнигор ва узви иттиҳоди меъморони Тоҷикистон, мухолифи тахриби биноҳо дар қисмати қадимии пойтахт аст. дар қонунгузорӣ омадааст, то замоне ки талаботи сокинон қонеъ карда нашавад, на шаҳрдорӣ ва на ширкати сохтмонӣ наметавонанд бинои онҳоро тахриб кунанд. ҳатто агар сокинон аслан мухолифи тахриби биноҳояшон набошанд, мақомот наметавонад коре анҷом диҳад. дар сурати муроҷиат ба додгоҳ, сокинон 100% метавонанд дар ин баҳс пирӯз шаванд. дар пайи иҷрои барномаи генплан ё бозсозии шаҳри Душанбе, баҳсҳои сокинон бо ширкатҳои сохтмонӣ ва мақомот расонаӣ мешаванд, ки бо мавзӯи норозигии сокинон аз тахриби биноҳои истиқоматиашон рабт мегиранд. Мақомот мегӯянд, ки барномаи бозсозии Душанбе зарур аст, аммо бархе аз шаҳрвандон бар ин назаранд, ки хатаре аз байн рафтани биноҳои арзишманди пойтахт вуҷуд дорад. ишора ба тахриби биноҳои мисли кохи раёсати ҷумҳурӣ ва чанд бинои дигаре, ки ба қавлашон арзиши таърихӣ ва меъморӣ доштанд.